шумо ба хориҷа сафар карданиед? манзараҳои зебои ҷаҳонро дидан мехоҳед? барои сафар кардан дар хориҷа чиптаҳои ҳавопаймои арзон ва боваринокро мекобед? пас Tojikon Airways ба шумо ин имкониятро пешниҳод мекунад. чиптаҳои ҳавопаймо бо нархи арзон ва дастрас ба ҳамаи самтҳои ҷаҳон. аз ҳама муҳим, боваринок. дигар ҳоҷати сарсонӣ нест. хубтараш занг занед ва маълумоти бештарро пайдо кунед. рақамҳо барои тамос +7 900 264 27 67 +7 900 264 27 67. сомонаҳои интернети имо, вайбер дар ин рақамҳо. Tojikon Airways. сафари бехатар мехоҳем.